салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, бисёриёт мехоҳед дар атомӣ кор кардан ва боварӣ надорӣ ай худо. Дӯстони азиз, касоне ки дар командаи мо кор мекунем, мо шумода ҳатман ёрдам мекунем, оиди кор мефаҳмонем, одам омад, одам хати ёрдам мекунем. Рақамҳои мо дар рӯи экрана бинависед. Шумо медонед ки дар инҷа шумо дар як моҳ 6 бор пул мегиред. 4 бор барои кор кардан қати одамое ки дар тактон регистратсиянд, 2 бор дига премия. Ман шахсан духтарако худам ай моҳ май кора сар кардагим ба ҳози оилӣ ки ман аллакай 200,000 рублай дар як моҳ уже ҳамин хештеста. Ай моҳи август ман уже 200,000 рубл кор мекунам дар як моҳ. Шумо низ дар хонаи шишта ҳамихе метавонед пул кор кунед. Расходи кам қати ами 220 сомда дар 6 моҳ як бор мехаред, тамом. 2 одам дар тактон регистратсия мекунед. ин ай дасти ҳама мебияд ва шумо метавонед соҳиби маблағҳои калон шавед дар оянда. Ай хона набаромада дар командаи беҳтарини мо кор карда. ва хуби атомӣ дар чия вақте ки регистратсия мешавед, пагаш харид кардан дар кор нест, каталог алиш намешава. Шумо вақт доред 6 моҳ фикр кунед, дар группаҳо ёд гиред ва баъдан харидорӣ кунед. ҳеҷ кас наметавонад шуморо маҷбур кунад ки шумо бор сразу бихаред. барои ҳамин марҳамат рақамҳо дар рӯи экранан, оиди кор бинависед. салом алейкум дӯстони азиз, як бор дигар хуш омадед. ана дӯстони азизи ман, чӣ гуфтани будем шуморо, бисёриётон дар бораи румоло, темаи румоло беҳад вазбин рафт. нависяпа хусият мада ята те, ята на памят, ята фурӯш. вақти 4 дона дӯсто. ана ваям мада на памят айочамай ба ҳамин хотир ай ҳаматон бахшиш фурӯхта наметонам. я одам нависая ки кӯҳна бозор рафти материалош омада видео ку кӯҳна бозор. ман медонед барои чӣ рафта будам? барои умывальник харид. дига нарафтам, гармӣ буд мондак. и дафъ бирам ман шумода ҳатман видео мекунам. ана чи материалҳои кӯҳна беҳад бисёр буд дар оҷа духтарако, беҳад бисёр буд. материалҳои хушрӯ худам дар маҳқул шуда. ин ман дузандаи конкретни надорам. ман як дузанда дорам дар атоми кор мекунам. ана як бор ду бор куртои охиро ман бурдам хушрӯ духта. ки боваям як рӯз мери, як рӯз аста, як рӯз неста. ава мехоҳам ки дузанда панҷшанбе бига, панҷшанбе бирай духтагӣ боша. ҳамин мавзӯи дузандаҳо беҳад мавзӯи вазбинай. духтаро мумкинам шумодам ҳам хеле ҳолато шуда боша. мисол мери нарх мекунӣ 300 сомега, 200 сомега майли мегӯй, лиш ба ҳамун рӯз да будуза. не ки ҳамун рӯза тайёр намешава. мери ки дастакш мондай пора накардагӣ, ҳозир иҷаҳакша мебирам. короче коре ки вай 20 минута намеша ки да пешаш бишини ба киртата бигири бари. духтаро баъзеҳо мегӯян вай дузандаҳои арзонан дер медузанд. не, и хеле нестай духтаро. ман худам дар саодат 600 сом куртоам. ина видеои усолома дида бошед. паплине ки 200 сом намехарам, то 600 сома медухтам, то 400 сома медухтам. и то ман саодат ба сари киртан мерафтам ку вай сари вақт тайёр нестай. мери ки муҳраш ночинда мондай, хали хали. чанд қад такси пули расход мекунӣ, мери саодат, у одам нест, бо абрат намеояй. бо ман чанд бор мегӯям ки ман як гала такси кати мебиём, илтимос конкретни шид. мисол ҳамун рӯз ман биём, не ки мега ки бира чоршанбе биём, мега чоршанбе мебиём, мега занг назадӣ, тайёр накардам. ман мегӯям чоршанбе гуфтӣ, бо куҷо занг занам. хулоса барои ҳамин беҳад мавзӯи вазбинаи ҳамин дузандаҳо ва бисёриҳо мегӯянд ки қишлоқода киртора арзон медузанд, душанбе да қимат. барои ки мара ами фаррух ами хешомон мегуфт ки зани ман 50 сум да медузам. мегуфт чанд сум духти киртара? ё ки мегуфтам рафтаи амс киртаи мара биёре, пули духтша медодам, мисол 400 сум, 350 сум. чӣ хеле киртаи мегуфтан 50 сум да зани ман медуза. хом мекунам ки дар қишлоқҳо киртора арзонтар медузанд. амида шумо чӣ мегӯед дар комментария бинависед. дар шаҳр ҳам қимат медузанд. мумкин ки ҳама не. ман намедонам имна чида мадам хеле дузандаҳо меғалтанд. мери ки нестанд, мери ки занг назадӣ ба биёй мегам. ана ҳозир хоҳарам ҳозир духтарша дузандагира ёд дод. мо чӣ материале ёфтасем 40 сум 50 сум экспериментальне ҳавай да рӯй мекунем. недавно киртака буда ҳавай духта буд, хай тигмош камтар не то буд, иҷош не то буд. ана вай материал 40 сум буд, жалкана буд. ана баъдан оли бо як киртаи дига додагим шайдам, ё дар влог мебине савзак ҳоира будуза чихе мешава. гуфтем ҳамин дузанда шава ки илтимос мо дар авлодмон дузанда надорем. ана дузандаҳо нағз кор мекунанд духтаро, чимболи дузандаҳое ки артелда кор намекунанд, аренда намеспоранд, дар хонаҳошон медузанд, беҳад нағз кор мекунанд. дар душанбе
дузанда нони хча хшру миёва. Мумкин ака мо намегем ки кор дузанда осона ами украшения куниш чӣ қадар вазбин айда ман бисёр вақт мерам мебинам аммо баъзе мо мегӯям ки ами украшенияш 200 сом вай ҳамаш кори дастӣ айда дастӣ медузанд мисол вишивкаи тайёр нест ки часпонанд меҳнати вайёрам қадр кардан дар кор ман меҳнатшона қадр мекунам чанс мегӯянд ягон бор ман арзон намегӯм майли мегӯм мада фақат муҳим амие ки ҳамун соаташда тайёр боша ҳамун рӯзашда майли соаташда не ҳамун рӯзашда тайёр кунанд дигар ҳеҷ чи дар кор нест барои мин мехоҳам ки ҳама дузандаҳо ҳамун рӯзи гуфтагида брай тайёр кунанд на ин ки брай ба гӯя остинаш мондааи олиҷаш мондагиай плечкаш мондагиай анам хеле дӯст дорам бо духтаро я чи дигае ки бисёриҳо мегӯянд ки охами киртаи паплинач киҷо медузед тайёракша бихарен ай бозор платья мисол я хелода платья маъқул нестай ина ман агар хато накунем медонем ман чанд сол бугум 2013 10 сол значит ма платья напӯшидагиам агар хато накунем ма 10 сол платья напӯшидагиам просто уже дига наметавонам пӯшидан не ҷанон мепӯшанд хоҳарам мепӯшанд не ки мада платья уже чинчхеда назар метовада барои ҳамин ман мехоҳам ки киртаи тоҷикӣ бошада киртаи тоҷикӣ бидузум на дроз на калта нормальни печакаш хушрӯ остинош хушрӯ барои ҳамин на ҳар кас мисол платьяра нағз мебинад ва бисёр куртаҳое ки дар бозор фурӯхта мешаванд у турецкиё неян тоҷикиё духтагиё ва ҳам сифатшон безеба ҳамин як бор мепӯшишона ё мешӯишона уже тамом ай материалҳои астаткаян чия намедонам не ки куртаҳои зурам ҳастанд да садбарг да саодат нархошон ҳам дӯсто беҳад вазбинай чизои фасон дами саодату садбаргай нархошон беҳад қимат хоса мавзӯи дузандора маҳкам мекунем дӯсто дар комментария бинависед шумо дамам хеле дузандор меғалтанд ки постоянно мере нестанд постоянно мере ягон ҷои куртатона надухтянд чанд бори ранги ма саргардон мешед дони азизи наи банда имрӯз иҷа ҷои красовки мони амиёя мегӯй ай ис наомадӣ банда ирӯз рафтестай хонаи биби исфандиёр мега ман намирам инош мерам меравӣ як бо раиса ҳама ҷоша чиркин карда не ака уже поздно ё пӯшидан либосошона мо метарсем ҳамара киштагиа инаи раисо инаҳа ҷамъ карда исфандиёр ака мега ман мерам ака ҷо меравӣ ту духтаро майна хеле паплини гул майда гирифтам худумда арзонак 50 сум барам ака экспериментальни наврӯза будузаша савза гуфтум кабутак тофтестай дар назарам он савза тектум кабутак машадам гирифта будум рӯз 70 сум оли нишон метам вай дадасти наврӯза тамошобино ба ҷои кӯчаи мо соз шава як бора бо дина ҳамсояҳое ки дахов будан алдаёчон растаа ки одамо чӣ гузарондагиан ов гузарондагиан баъд ё гирифтиян ов гузаронҷа ина бо аҳвола диден рамонари мега 1 соат гавзанӣ нарав гуфтум ки майли 1 соат гавзанӣ намерам оли хонае ки боша и мошин кафи подписчико бассейни инора бинед чиқа хушрӯ бассейни мо уже кафит дафш кардем ай мо да офтобӣ набуд иҷа цветаш полни дига хешт рангош паридра на дӯстони азизи ман нами пишаки дардисар намиҷа биромада мю кардеста фаромарз нест ки мегири айҷа чӣ ба болои бом биромади охӣ ман наметавонам травҷа бигирам и корай дасти ман намебиёя инам табра ба амҷа буфро ҳамти айс биё гудақора ақроӣ кардем ки спокойно жит кунем небойнаи пишако ғам метиям наметавона фуромада биё айса инамиҷа бипара миса ҳабра дафшардани намефурата зиндагии обод кучуд ромадиста боша ира омӯхта кардиян ина иҷа мебуроян ира мегиранд фаромашро тамошобино я вақтом аз звездаи газета будаме ҳозир чӣ
бози ҳичи наврӯзда буда первая обложка суратҳои ман мебуромадак. нанависян дар акс ки и сурата мак монда будам на памят. нигоҳ кунед чишта кандай рафта. тамошобино ин сурата аҳволша бинед кадом вақте да кадом шкафе меистод. ози уже даёдумам нестера бишикастаги аҳволша бинед. дӯстоинам хеле суратҳои приколни ма ай ҳамиҷа ёфтестам. ай хандара мебини автомона бине. ина бине ин суратҳоро мебини солом нокия билайно буда дастомон каттагимон айрӯи миллион дӯсто. просто приколни иви автомона мебини. ира бини аҷоиб суратҳои приколни дӯсто. анамо хеле дӯстои азиз видео омад бомада як кали касета нишонтева зачем гандаги. дӯстои азиз нигоҳ кунед видео хардаги ма омад. чӣ гуфт? ҳоли аймон мебуд пеш бо 10 метари доштем. на то время популяр. инак ма сандуқи абура нигоҳ дорум суратҳои кӯҳнара. ина видео омад. видео плеер ба фикрам ном дорам. ба чӣ веносимша надорем? бада чӣ мезанем? ҳамина ма кастаи туи тамошо мекунем. старини видео деражени ту ясолаги мода дар кора инҷа суратата нигоҳ доштем ва хандара мурдем. то ма инҷа суратҳо ма ёфтам чизо тамошо дорум. янамон сурата мегӯм ки ҳамвақтам хеле мода будайда одамам тари сурат мегирифтиян. суратҳо нами тамошо дорем ки ай хандара бовар кунед мурдестем. фармард мага ки бектум ка видео кунум фармард га рухшон роитон мекунад. این اینو دوانده برا 20 سال برا همش در بیره کلونکاشون در کوچه مون دیگه در کوچه رخت دارم این نمیجا این پیش خونه به این پیش آخه بیرام میبینن مای بلندی آخه نبینن من آخه تبچکه ندارم پرلیشون خشم نمیچه با اوسو برام تبچکه بشو نکد تباشو بینا توی گرمای من در همون پویدن در راه توی این گلویه که اشان خریده بودم که دختر و پاکیتی که بودن چیسته توی هم خیلی چی هده توی قشلق چخیله خیلی عدوشیده خدنه تیز بخریم که از رستوران مخکه بشه توی توا بشه شب بغیر